сокинони ноҳияи Вахш дар самти ободониву созандагӣ таҷрибаи хуб дошта дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тасмим доранд ки аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ ва ҳиссаи арзандаи соҳибкорони маҳаллӣ беш аз 250 иншооти гуногун таъинотро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд ки дар баробари таъмини инфраструктури маҳал ва муҳайё гардидани шароити муосири кору рӯзгор ҳамчунин садҳо нафар бо ҷойи кор таъмин мегарданд. дар заминаи вусъати корҳои созандагӣ имрӯзҳо таъмиру азнавсозии биноҳои хобгоҳи литсеи касбӣ техникии ноҳияи Вахш ва роҳраву дигар иншооти ёрирасони он идома дошта шароити будубоши донишҷӯён ба талаботи давр мутобиқ гардонида мешавад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш корҳои таъмиру азнавсозӣ дар варзишгоҳи марказӣ ва боғи фарҳангу фароғатии ноҳия низ идома дошта бо истифода аз техника ва масолеҳи лозимаи сохтмонӣ даҳҳо нафар ба кор ҷалб гардиданд. дар баробари таъмиру азнавсозӣ ва бунёди иншооти ба нақша гирифташудаи ҷашнӣ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия бо истифода аз мавсими мусоид дар заминаи амалигардии барномаи кабудизоркунӣ шурӯъ аз даромадгоҳи маркази ноҳия, шафати роҳҳо, гулгашту хиёбон, назди ташкилоту муассисаҳо ва дар маконҳои ҷамъиятӣ ниҳолони сояафкану ҳамешасабз ва гулу буттаҳои рангоранги ороишӣ бо риояи талаботи парвариш шинонида шуда зебогии атрофро таъмин менамояд. тавре сокинон иброз менамоянд маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ ва сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус сокинони ноҳияи Вахш гардидааст ва сокинон тавассути меҳнати натиҷабахшу анҷоми иқдомҳои созанда сол аз сол ба зиндагии шоиста ноил гардида истоданд. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи Вахш, ахбор.